сархати хабарҳо. Боздошти як фармондеҳи марзбонӣ барои марги сарбоз. 10 мактаб дар вилояти Суғд бидуни раҳбар мондааст. моякӯбӣ бар зидди бемориҳои сурхча ва гулафшон дар Тоҷикистон. салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед. навиди бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 23 август аст. фармондеҳ ва як сарбози қисми ҳарбии 0201-ки раёсати нерӯҳои марзбонӣ дар ноҳияи Масҷоҳро дар робита ба марги Абубакр Ҳусейнзода аскари ҳамин қисми ҳарбӣ боздошт карданд. Абубакр Ҳусейнзодаи 22 сола рӯзи 4 август дар шароити номаълум дар қисми ҳарбӣ ҳалок шудааст. додситонии ҳарбии вилояти Суғд таҳқиқи марги наваскари нерӯҳои марзбониро шурӯъ карда дар робита ба ин қазия 2 нафар, як фармондеҳ ва сарбозро ба ҳабс гирифтанд. бино ба иттилои додситонӣ, онҳо дар қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ ва вайрон кардани қоидаҳои оинномавии муносибатҳои байни ҳамдигарии хизматчиёни ҳарбӣ муттаҳам мешаванд. ба айбдоршавандаҳо то 17 соли зиндон таҳдид мекунад. марги сарбозони тоҷик дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ ҳодисаи нав нест. дар гузашта ҳам дар натиҷаи тасодуфу муноқиша ба ҳалокат расидани сарбозон мушоҳида шудааст. то кунун даҳҳо сарбозу хизматчиёни ҳарбӣ барои латукуби ҳамхидмат ё зердастони худ муҷозот шуданд. ҳукумати Тоҷикистон моҳи октябри соли гузашта ба Созмони милал гуфтааст аз соли 2019 то 2021 ва сабаби риоя нашудани оинномаи низомӣ бештар аз 100 сарбоз ба ҳалокат расиданд. дар пайи баргузории аттестатсияи давлатӣ дар вилояти Суғд 61 мактаб бе мудир мондааст. Мадина Набизода, сардори раёсати маорифи вилояти Суғд, ҳафтаи гузашта дар нишасти матбуотӣ гуфтааст, дар 6 моҳаи аввали соли 2023 дар вилоят 4210 нафар мудирони мактаб, омӯзгорон, мураббиён ва дигар кормандони соҳаи маориф аз аттестатсияи давлатӣ гузашта 503 нафар категорияи олӣ гирифтанд. ба қавли Мадина Набизода, миёни нафарони аз аттестатсия гузашта онҳое ҳам буданд, ки натавонистанд ба саволҳои аъзои комиссияи аттестатсионӣ посух диҳанд. ҳамин тавр ҳоло дар вилояти Суғд 61 мактаб директор надоштааст ва муассисаҳои таълимиро нафарони иҷрокунандаи вазифа раҳбарӣ мекарданд. дар вилояти Суғд дар 946 муассисаҳои таҳсилоти умумӣ беш аз 570 000 хонанда таҳсил менамоянд. теъдоди омӯзгорон дар ин вилоят бештар аз 37 000 нафар будааст. дар як ҳафтаи ахир дар Тоҷикистон нархи орду равған ва тухм андаке боло рафтааст. бар асоси гузориши нави барномаи озуқаи Созмонии милал, ки нархи маҳсулот дар бозорҳои кишварро пайгирӣ мекунад, нархи орд дар аксар бозорҳои кишвар то 2% боло рафта, ҳоло ба ҳисоби миёна 1 кило орд ба 4.70 дирам баробар аст. нархи як халта орд аз 230 то 235 сомонӣ арзиш дорад. дар маҷмӯъ арзиши орд дар фурӯшгоҳҳои Тоҷикистон дар як соли ахир 34% боло рафтааст. бино ба ҳамин гузориш нархи тухм дар як ҳафтаи ахир 9%, аммо дар қиёс ба моҳи гузашта бештар аз 19% боло рафтааст. ба ин тартиб арзиши сӯзишворӣ аз ҷумла бензин ва гази моеъ дар Тоҷикистон дар муқоиса бо ҳафтаи пеш аз 3 то 11% боло рафтааст. 1 литр бензин 10 сомонию 40 дирам ва 1 литр газ то 5 сомонию 80 дирам баробар шудааст. ин дар ҳолест, ки моҳи пеш нархи 1 литр гази моеъ, ки ронандагони тоҷик аз он зиёд истифода мебаранд, аз 4 сомонӣ камтар буд. сабаби расмии болоравии нархҳо маълум нест. маъмулан хеле кам иттифоқ меафтад, ки нархи маҳсулоти гароншуда дар Тоҷикистон дубора ба мисли қабл поён равад. бархе аз созмону кишварҳои ғарбӣ Тоҷикистонро ҳамвора ба тангтар кардани ҳалқаи озодии баёну андеша танқид мекунанд. мақомот пайваста ин иддаоҳоро рад мекунанд. аз назари шумо озодӣ чист? озодӣ дар чӣ ифода мешавад? озодӣ ба инсон ё як шаҳрванд барои чӣ лозим аст? ҳамкори мо Амир Исоев ба ин суолҳо аз сокинон посух пурсид. роҳгузарон дар кӯчаҳои Душанбе низ дар ин маврид назари яксон надоштанд. шумо ду савол гузоред пеши худ. якумаш, шумо аз чӣ озодед ва барои чӣ озод ҳастед? яъне мафҳуми озодӣ худ ба худ бояд дар контексти масалан ё контексти ҳуқуқӣ фаҳмида шавад, ё контексти фалсафӣ фаҳмида шавад, ё контексти умуми антропологию социологӣ фаҳмида шавад, ки ин мафҳумҳо боз тавзеҳу шарҳу дидгоҳҳои гуногуна чи дар илмҳо ба худаш баён месозад. озодӣ ин мафҳуми нисбист. мисол агар ки дар ягон ибрози андеша, дар ягон интихоби ягон кор, ягон чиз шояд ман озод бошам, вале боз аз ҷомеа ман нисбат ба ҷомеа озод буда наметавонам, барое ки ҳар чизе ки дар ин ҷомеа ҳаст, ман ҳам узви ин ҷомеа ҳастам,
мешавад гоҳе ки ман бо ин ҷомеа созгор бошам. бинобар ҳамин андешаи ҷомеа маро ҷалб мекунад ва дар ин самт ман метавонам бигӯям ки ман озод нестам. Тоҷикистон озодӣ ба фикри ман зиёда аз як хел давлатҳои ҳамсоя зиёдтар аст. шахсан гирем давлати Афғонистон озодӣ онҷо камтар аст. давлати исломии Афғонистон, Хитой дар онҷо ҳам озодӣ аз мо дида камтар аст. барои ҳамин фикри ман дар Тоҷикистон озодӣ вуҷуд дорад. ҳар як шахс метавонад инро ҳис кунад. Естественно, мы свободно можем гулять, разговаривать на любых языках, мы можем учиться, ехать за границу. У нас столько возможностей здесь, естественно, здесь есть свобода. ин ба ақидаи ман танқид нест. вақте ки мо аз мушкилот гап мезанем, вақте ки мо аз як мушкилоте гап мезанем, масалан аз роҳ, мушкилоте ки дар роҳ ҳаст, мушкилоте ки садама, роҳҳое ки пурхатар аст, масалан вақте ки мо аз мушкилот ҳарф мезанем, ин танқид нест. ман фикр мекунам ки ин огоҳ кардани масъулин аст. шояд масъулин аз ҳамон мушкилот огоҳ набошанд ва ба воситаи мо, масалан ба воситаи мо рӯзноманигоро, ба воситаи шабакаҳои иҷтимоӣ, масъулин ҳамон ниҳодҳои асосӣ, ниҳодҳои болоӣ аз мушкилоти мавҷуда, аз мушкилоти ҷойдошта огоҳ шуда сари роҳи мушкилот мешаванд ва зуд ҳамон мушкилот бартараф мешавад. вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфт дар кишвар рӯзҳои иммунизатсияи иловагӣ бар зидди бемориҳои сурхча ва гулафшон шурӯъ шуд. дар ин бора дафтари матбуоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии кишвар хабар додааст. ба иттилои вазорат, Моякубӣ ба ғайр аз шаҳрҳои Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, ноҳияҳои Варзо, Бурудакӣ, Рашт ва Нуробод дар дигар нукоти кишвар сурат мегирад. вазорати тандурустии кишвар ёдовар шудааст ки дар нимсолаи аввал Моякубӣ бар зидди бемориҳои сурхча ва гулафшон дар шаҳрҳои дар боло зикр шуда гузаронида шуда буд. давраи навбатии иммунизатсияи иловагӣ бар зидди бемориҳои сурхча ва гулафшон аз 21 август то 16 сентябри соли равон дар кӯдакони синашон аз 6 моҳа то 15 сола гузаронида мешавад. вазорати тандурустӣ аз сокинон хоҳиш кардааст ки кӯдаконашонро барои Моякубӣ бар зидди бемориҳои сурхча ва гулафшон ба муассисаҳои тиббии ҷойи зист ҳатман бибаранд. бемории сурхакон зуд аз инсон ба инсон сироят мекунад ва дар сурати беэътиноӣ ба муолиҷа метавонад сабаби марг шавад. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 23 августро фаро мегирад. 23 августи соли 2010 дар як ҳодисаи бесобиқа аз боздоштгоҳи Кумитаи амнияти миллии Тоҷикистон дар маркази Душанбе 25 маҳбус фирор кард. бахши аз онҳо барои ширкат дар ноамниҳои соли 2009 дар Тавилдара ҳукмҳои дарозмуддат гирифта, чанде ҳам аз шаҳрвандони Афғонистон буданд. аксари онҳо баъдан боздошт ва 8 танашон кушта шуд. баъди ин ҳодиса Хайриддин Абдураҳимов аз вазифаи раиси Кумитаи амнияти миллӣ барканор ва ба ҷои ӯ Саймумин Ятимов таъин шуд. 23 августи соли 2017 зимни як илова ба қонуни танзими анъана ва ҷашну маросим шаҳрвандони Тоҷикистон вазифадор шуданд ки дар тӯю маъракаҳо либоси миллӣ пӯшанд. талаботи наве ки мавриди интиқоди ҳомиёни ҳуқуқ қарор гирифт, қадами дигаре ба хотири гирифтани пеши роҳи занон аз таваҷҷӯҳ ба ҳиҷобу сатр арзёбӣ шуд. 23 августи соли 2012 бори аввал шаҳрдори Душанбе Маҳмадсаид Убайдуллоев бо фаъолони шабакаи Фейсбук мулоқот кард. пас аз шунидани шикоятҳо дар ин нишаст як ҳайати ҳамкории шаҳрдорӣ ва мардум таъсис ёфт. ҳамчунин мақомоти шаҳрдорӣ пеш аз ниҳодҳои дигари давлатӣ ба истифодаи фанновариҳои нави иттилоотӣ машғул шуданд. имрӯз 23 август 1000 рубл ба 116 сомонию 40 дирам баробар шудааст. бар асоси қурби таъин кардаи Бонки Миллии Тоҷикистон 100 доллари амрикоӣ баробар ба 1095 сомонӣ иваз мешавад. хабару гузоришҳоро аз Навиди Бомдодӣ тамошо кардед. то фардо дар ҳамин вақту соат хайр, худо нигаҳдор.